салом алейкум, хоҳишмандои номри зебо, хуш омадем ба канали мо. Мо ба шумо пешниҳод мекунам аввал номерое ки ба касон шавқувар аст 002 002 00001. Кадоми хоҳишмандед ин номеро бошад марҳамат дар комментария нависед. Дуюм, нафароне ки хоҳишманди рақамҳои зебо 4 рақами охираш 1, 4 рақами охираш 1 бошад ё 4 рақами охираш 2 бошад. Марҳамат, нафароне ки номерои зеборо интихоб мекунанд нависед дар комментарияи мо. ин номеро пешкаш шумо карда мешавад ва ин номеро нархашон аз 2000 боло сар мешавад. Мана ки номеро дорем ки нархашон 500 ё ки 300 ё 800 аст. 0404 марҳамат дар комментария нависед. боз дигар номерое дорем ки ба забони тоҷикӣ қуш мегӯям, яъне 4 рақами охираш 1 хел аст. марҳамат дар комментария нависед. ин номерои зеборо мо аз тамоми сайтҳо кофта пешкаши шумо кардем, аз тамоми Россия инро ҷамъ овардем барои шумо. хоҳишмандон марҳамат нависед дар комментария. ҳар он касе ки хоҳишманди номри зебо дорад, ман гуфтанӣ ҳастам, боз мегӯям ба шумо ки нархҳо бениҳоят қимат ҳастанд. рақами 4 рақамаш, номерҳои 4 рақамаш аз 5000 боло сар мешавад. рақамҳои зебои 4 рақама аз 5000 боло сар мешавад. номерҳои зебо ба шумо дар кор, марҳамат нависед. дар мо бениҳоят номерои зебо бисёр аст. рақамҳои 3 рақама охираш 3 рақама 1 хела, марҳамат дар комментария нависед. ва касе ки хоҳишманди номри зебо аст ва номри бениҳоят қимат аст ва нархаш 16000 ва 12000 аст. марҳамат кадомида ки лозим бошад нависед. боз гуфтанам ки дорем номерое ки дар байнашон номеро 1 хел омадагӣ ва охирашон да боз як рақами дигар дорад. охира рақаме ки ман ба шумо нишон метавонам рақами 9 аст ки нархаш агар шумо 9ро интихоб кунед барои шумо 5500 рубл аст. марҳамат дар комментария нависед. мо номероро ба тамоми Россия пешкаши шумо мекунем. саломат бошед, раҳмат.